Ассалому алайкум бача азиз. 4 сотиқ замин, як хона, 120,000 сомон. Нигоҳ кунед бачаҳо, киҷо даем. Ина марамат. Замини 4 сотиқ. Гирдаш пашти маҳкам дӯстон азиз. Наздикии мактаб, наздикии садиқ, наздикии хоб масҷидай бачаҳо. Хулоса ки навора тамошо кунед. Ман абзораш мекунам барои шумо. Бародар азиз, кӯдакистони рақами 10 ба номи Чароғак. Нигоҳ кунед. Мерем ҳамус бодалчи. Айраи калон омадем дӯстон. Айраи калон омадем ҳамита. Садиқ мешава, баъд мактаб мешава, баъд мешава ҳамун замине ки мо бояд дар реклама гузорем. Дӯстони азиз, мактаби замонавии нав сохта шуда. Ина марама дӯстон. Мактаби нав сохта шуда. Азиз, нигоҳ кунед. Анами ахири кӯчада тарафи дасти чап мегардем. Назди мактаб мерем дӯстон. Релес баъд мактаб мешава. Ина маҳалла дӯстон, нигоҳ кунед. Ина мардум ҳама зиндагӣ дорад. Хона калезамо далши ина. Инҷа акамон хонаи деэтажа кардагай. Яъне ки ин тараф бо агародкорӣ, он тараф нигоҳ кунед. Модахолукорӣ, агародкорӣ. Инҷа кӯҳи Хоҷаомин дӯстон ина. Раҳ инами хел дӯстон, границаи мо ҳай. Ина забор, барои забор бетон рехтагӣ тайёр дӯстон азиз. Инами хел мешава, дорои шебен, дорои санг дӯстон азиз. Границаи мо. Инами рӯз бача азиз граница ҳай. Мақсад ки ина пеши раҳ дар умум 4 сотиқ замин ва дорои як дар хона времянка кардагай. Мақсад хонаи фурӯшӣ ба 4 сотиқ замин як хона. Ина бародар азиз, ина марамат. Бениҳоят варианти хубай. Успет кинед дӯстон бигиренаш. Ман мегӯям ки бачаҳо Сауду ТВ-ра шумо тамошо кардан гирен. Иншоалло ки канал бисёр канали бобаракатай. Худо хоҳад дар хизмати мардум бо далнеши иншоалло зинда бошем, бо дар хизмати мардум бачаҳо. Ина хулоса ки одамое ки мегуфтем мо дака замин дар курай, замини арзон дар курай ки мисол хона кунем, зиндагӣ кунем. Наздикии мактаб, наздикии садиқ дӯстон. Ина. Хулоса дӯстон, рақамои соҳибхона рӯи экрани шумо мебурая. Бо маълумоти бештарша метавонед занг бигирем бачаҳо азиз. Дӯстони азиз, мақсади мо чиай? Дастгирии шумо, пешравии кори мо, меҳнати мо баҳри шумо дӯстон. Хулоса ки 4 сотиқ замин 120,000 сомон, ҳуҷҷатош ҳамаш қонуну қоидааш хати овош қарибай бачаҳо. Свет ҳастай, мактаб, садиқ дора маҳалла бачаҳо азиз. Бо омада ай пеш бина, худо хоҳад иншоалло маъқул мешавад. 120,000 мардуми Инстаграм, ТикТок, Телеграм, Фейсбук ҷонтон агардам лайкора адушимонен. Маълумоти пара дар описани видео мондагием. Хулоса занг бизанед, омада бигирен, успет кинен. Зинда бошем бачаҳо азиз.